Ҳамиҷон Абдуллоев ин ҳафта қаҳрамони гузоришҳои телевизиони Русия шуд. Фарроши тоҷик субҳи якшанбе тифли навзодро аз қуттии партов воқеъ дар кӯчаи Борисовскии прудии шаҳри Москав пайдо карда аз марг наҷот додааст. Ҳодисаи мазкур шаби 6 ба 7 феврал рух додааст. Ами сари як повреме на кор омадам. Ами дар кушодам ам хелфет. Гирифтам ами дуромадам исе овози гудак биромад. Кам. Ман хул кардам ягон чиро бо пештарак рафтам. Ами Исусро нигоҳ кардам Исус бо омад гудак. Ай нигоҳ кардам мусора бо чӣ омад иҷора ами бо полни мусор буд. Дина. Ами ора кофтам ира маҳкам кардам чтоб ай боло бурдам халтам мусор. Ва ам кофтам амҷа салафан dabda. Иси гирифтем ра сразу бригадара фарёд кардем дворникора ба ёрдам омадан мо як немиш диспетчерски рафтан скори полисияда хабар кардам. Полни чи надидим, полни тарсидим, немша дидим, тамом гулаками чӣ кардам поша ам калаша дидим, тамом латтада печидаги буд, печондаги будам. Аз рӯи ин ҳодиса Кумитаи тафтишотии Москав парванда боз кардааст. Дар пайи ин кормандони пулис як зани 38 соларо ки дар ҳамин бино истиқомат мекардааст боздошт карданд. Тибқи маълумот он зан бинобар вазъи саломатӣ ба бемористон интиқол ёфтааст. Что случилось, как потом выяснилось, что ребенка выкинула женщина с 5-го этажа. тавре маълум шуд ин тифлро зане аз табақаи 5 партофтааст. ин зан ҳозир дар боздошт аст. кӯдак хеле хурд аст. медонам ки вай як писари 18 сола дорад ки дар коллеҷ таҳсил мекунад. вақте аз ин зан пурсиданд ки чаро табибонро даъват накардед, гуфт тарсидам ва намедонистам ки чӣ кор кунам. баъд ӯро ба лӯлаи ахлот ҳаво додам. Она просто ответила, что я испугалась, не знала, что делать. И взяла, собрала и пакеты выкинула. дар ҳамин ҳол пизишкон вазъи тифли навзодро нигаронкунанда номида иброз доштанд ки аз уфт аз ошонаи панҷум осеби шадиди ҷисмонӣ нагирифтааст. ҳамчунин гуфта мешавад ки тифл пеш аз вақт ба дунё омада ба ёрии махсуси тиббӣ ниёз доштааст.